ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобини муҳтарам, шахсиятҳое ки доимо Сауду ТВ-ро тамошо мекунед. Имрӯз 29 сентябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ баҳри шумо аз душанбе хонаҳоро мондем бачаҳо ва аз дига гӯшаву канори Торкистон ҳастай баҳри шумо пешкаш мешавад. Баъдан хона, замин, мошин, квартира чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша дар WhatsApp метавонед роӣ кунед, рекламаш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram. Фикротона таги комментара нависен аз куҷо то чанд сма, чанд сотих, чанд квадрат, чандум этаж дар кортонай ҳаракат мекунем ки хонаҳои хоси шуморо кофта ёфта навор бикунем. Дар видео лайк монед дӯстон, дар ҳамин канали Сауду ТВ подписатсия кунен, навора сар мекунем то охир тамошо кунен хушрӯ. Адресоро гӯш кунен, видеоро тамошо кунен, кадом хонаи маъқул мешавад аз думи канали мо зангшон бизанем. бародарое ки дар Москваст ки област кор мекунен, фаъолият мекунем, бурҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. Борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Торкистон бачаҳо азиз. Бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб, Файзобод, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. Ҳар ҳафта бор равон мекунанд. Фақат аз думи Сауду ТВ ба дили пир Акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Хуросон, деҳаи меҳнат, Расвет мегана, 3 ҳуҷрага, 5 сотих замин, 270,000 сомонӣ. хоб 270,000 сомонӣ. ҳамом, ҳоҷатхона дора, садфоиза. ҳуҷҷатҳо ҳама садфоиза. 3 дархона, анҷумхона, баня, гирдаш маҳкам, об свет дора, мактаб, беморхона ҳаст, мағоза қарибай. омада ай пеш бо бибинен, каму беш иншоалло савдои соз карда мешавад. ҳозирашта 270 мега. кадумитон мехарен, нафарои серьёзни занг зада пурсоншен. хонаҳотонро видеонавор када рой кунен, чем суратҳои холӣ видео када рой кунен, ихелда дӯстон беҳтар мешавад. ёки рафта худмо наворош кунем. мегзарем ба дуюмин замини фурӯшӣ равонкардагӣ. замин равон кардан ки дар шаҳри Кӯлоб қитъаи 6. шаҳри Кӯлоб қитъаи 6. 5 сотих замин. Документ ҳама 100% ҳай. телефон, WhatsApp рӯи экранатон меброяд, занг зада масиҳат бикунен. вақте ки замина равон кардан дӯстон дар WhatsApp қабул кардем, баъдан нависем ки нархи замин чанд сумая, ответ мо надодам бачаҳо азиз. худтон дастши пурсем. ба ҳамин хотир кадомитон чизе ки роӣ мекунен, адресаша пра роӣ кунем бачаҳо азиз ки дар реклама гузорем хушроак мардумда фаҳмо бошад. ана ки одамое ки заминхар ҳастанд, бояд иёда занг зада нарха пурсанд. баъд хулоса корбор камтар бисёр мешавад. дӯстон, мегзарем ба сеюмин ҳавлии фурӯшӣ равонкардагӣ. аз душанбе хонаи назди ҳавлигӣ хоҳиш карден, қабулш кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон. дорои 4 дархона, ремонт, замонавӣ кардагӣ. замонавӣ ремонт кардагӣ бачаҳо азиз 585,000 сомонаш меган. сотихша нагуфтанд. чизе ки роӣ мекунед, адресаша пра роӣ кунед бачаҳо азиз. 585,000. рақамҳои 1001 WhatsApp-и соҳибхона аз думи мо ба дили пир метавонен муроҷиат бикунед бачаҳо азиз. ина марҳамат хонаи назди ҳавлигӣ бо ремонти дараҷаи олӣ, замонавӣ кардагӣ. одамое ки аз душанбе аз ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон хонаи назди ҳавлигӣ хоҳиш карден, ина марҳамат видеоро далчи тамошо кунед худтон.
мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае ки дар шашум этаж, масоҳаташ 50 квадратный метр. дӯстони азиз, дом 6 ошиёна, хона дар 6 ошиёна қарор дорад. дар ноҳияи Файзобод, маркази район. ремонт замонавӣ кардагиай. дар наздикии бино ҳама хидматрасониҳо ҳастай. нарх 230 000 сум. 50 квадрат, ремонтш зур 230 000 сомонӣ ки боз савдо мешавад. дар ватсапшон метонен дӯстони гиромӣ муроҷиат бикунен. баъдан бачако кадомитон Саудо ТВ-ро ҳозир тамошо кесен, хоҳишай ҳаматон хитона қафона кашен, ҳама каса лайкора бимонен. ҳаст нафарое ки ҳамин як лайк чай наимонен. медонам бачаҳо, лайкҳои тарафи дасти чапа нигоҳ кунен. хушо ба ҳолтон ки тамошо мекунен. ҳама каса ҳадди ақал ҳамин видеои мо 200 лайк бигира. аз рӯзе ки ютуб дар Русия соз кор намекуна, лайкҳоро фаромӯш кунем бачаҳо. не ки лайк монда мешавад кӯхӯи ята папроид мекунем, далчи видеоро тамошо мекунем. лайкҳои чандам азаден ҳатман ва ҳатман дар таги комментария нависем бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Туда Кавшда қарор дорад. шаҳри Кӯлоб ки дорои 3 сотих 3 дар хона дар маҳаллаи Туда Кавш 3 хона, ҳамом, ошхона дар дарунаш, кат дора, падвалам дора, гирдаш маҳкам, ҳавли бетон, дарвоза дора, ҳуҷҷато созан, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ватсап кор мекунад, срочна ахири ватсап 4979 да муроҷиат карда метонен. одамоне ки аз шаҳри Кӯлоб хона хоҳиш карден, тамошо кунен. 270 000 сомонӣ, боз камобеш савдои соз карда мешавад. марҳамат дӯстон, аз умми канали мо Саудо ТВ занг бизанед. мегзарем ба шашумин ҳавлии фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Шоҳмансур дар шаҳри Душанбе. дуҳуҷрага, масоҳати 3 сотих замин, Душанбе, Шоҳмансур. 245 000 сомонӣ. хона дар 9 километр қарор дорад. дар болои 3 сотихҳоай. аз роҳ, яъне ки асфалт то хонара мега 800 метр боло. илтимос фақат харидоро занг зана. срочна. ҳама ҳуҷҷатош ҳастай. 245 000 сум, каму беш муомилаи соз карда мешавад. ин ҳами хонаи мо. маҳалла мардум ҳама зиндагӣ дорад. ҷош ҷои созай. қисмати душ. боз хитон маълумоти праша акақати чахчах, яъне рақамҳои 85 ахири ватсап шунай занг зан, маълумоти бештарша метавонед дӯстон бигирен. мо фақат навор мекунем, шумо бошен тамошо мекунед, лайк намемонем бачаҳо азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар Регар, шаҳри Турсунзода, Регари Пешина. дуҳуҷрага квартира 5 этаж, масоҳати 62 квадратный метр. якумин маҳалла, якумин микрорайони шаҳри Турсунзода. 299 000 сум. 62 квадрат бачаҳо. ремонташ замонавӣ кардагиай, мефурӯшанаш. кадомитон успед мекунен оштон шава. хона дар маҳаллаи якум, назди Кохи Нур, стадион, поликлиника, магазин, бозор наздикай. занг занен, маслиҳат кунен бигирен. фақат срочнай баъд савдо карда мешавад бачаҳо. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира 7 этаж, масоҳат 50 квадратный метр, назди поликлиникаи 5 мега. ноҳияи Рӯдакӣ. 240 000 ҳолати коробка 50 квадратара метонен дар 240 000 сомонӣ бихарем бачаҳо азиз.
салом алайкум мардуми квартирахар мега пеши ҷамоат пушти поликлиникаи 50. хоб пушти поликлиника будааст бачаҳо азиз. дар пушти поликлиника 50 квадрата мега бо савдо мешавад. бо мошинам алиши вариант ҳастай одамои серьёзни занг занен. мо занги шуморо ждат дорем дӯстон азиз мега. дӯстони қадрдон мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. дуҳуҷрага квартира ки дар 8 этаж масоҳати 49 метри квадратӣ. гимназияи Аминҷон, шаҳри Бохтар, Фурғани Пешина. 295,000 сомонӣ нархаш. ватсапшон 4894 метавонед муроҷиат бикунед. духонага дар назди гимназияи Аминҷон. коробка ҳай шкатур ҳамин ҳолат кардагӣ стяжка кардагиай. дом 10 этажа, хона дар 8 этаж қарор дорад. лифтша часпондестан, ремонт када даромада зиндагӣ мекунен. далши маълумот ҳамроҳи ака занг зада чахчах кунем бачаҳои азиз. баъдан дӯстони азиз фикротонро таги комментария нависен. аз куҷо чанд сотиқ, чанд комната, чанд квадрат дар кор нависен. хонаҳотона видеонавор када рой кунед. чен суратҳои холӣ. дар аввал дар охири видео рақамҳои ватсапи Саудо ТВ мегзорам. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 2 этажа масоҳати 1 сотиқ замин 2 ҳуҷрага кардагӣ дар Зайналбиби Сомонӣ, шаҳри Душанбе будааст. 320,000 нарх будааст. хона дорои ҳама документҳо мебошад. хона дар маҳаллаи Зайналбиби аз роҳи калон 300 метр боло астай. хона майдаҳак барои як оилаи хурд мешавад. 1 сотиқ 2 ҳуҷра 2 этажа. боз маълумоти бештарша бигирен. ина маълумот дар ватсапшон 2999 аз номи Саудо ТВ метавонед дӯстон муроҷиат бикунед. бачаҳо мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ қабулкардагӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. ин дом бошад дар Душанбе қарор дорад. дар ноҳияи Фирдавсӣ. як ҳуҷрага квартира 14 этаж 62 квадрат мегирен. 3 ҳуҷрагаш мекунен. телегароткаш мекунен. далчи 450,000 да мехаренш. 450,000 14 этаж як хонага. рақамҳои ватсап рӯи экран шумо мебирояд. хона воқеъ дар 65 микрорайони шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар 14 этаж. техпаспорт дора. маълумоти пураша занг зада бигирен. 450,000 сомонӣ. ин ҳамин ҳолат далши пергароткаш мекунен. хуб 14 этажам ҳавои тоза, мисол зур ҳамин ки кам беш масъалаи кӯдаконро эҳтиёт мекунед. ягон рушодкаш мегиред чикор мекунед ки эҳтиёт нисбати кӯдакон хубай фикр мекунед бачаҳои азиз. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира 14 этаж 45 квадрат метр дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе. 45 квадрата 2 хонага 14 этаж 485,000 сомониш мегӯяд. анаи квадрат камтар майда будааст, неки ремонтш кардагӣ тапа тайёр. эшам дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. поёни корвон. доми 14 этажа, хона дар 14 этаж. барои маълумоти бештар занг занед бачаҳоз. ина ҳоҷатхонаш, иҷаш кухни будааст. хоб кухни, ҳоҷатхона, баъдан баня, хоб ду хона. ин ҳамин ҳолат савдо мешавад. срочно занг зад бигиренеш. дӯстон мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 305,000 сомонияи ремонт кардагӣ тайёра як хонагаҳай 6 этаж 40 квадрат метр. поёни корвон Душанбе.
як хонага 40 квадрата дар 6 этаж дом, яъне ки духонага кадаги мега ай ҳисоби балконаш. Хона ба ҳама шароито фурӯхта мешавад. Кам таракак муомила дорад. 35000 сум муомилаи соз дора. занг за пурсониш. Адрес поёни кору маҳаллаи Гравзавод, ареаи Калон 300 метр дуртар дӯстон. баъдан дӯстон чизе ки ёфтем, рӯӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша навор кардам. хоҳишай ҳаматон по-братски ҳамин навор ақаллан 200 лайк бигира. ай ҳаматон конкретни розием. лайкҳое ки тарафи даст чап астай беэҳтиётӣ накунем. мақсад бетараф набошен. ҳамин лайкотона фақат навори мода ҳозираша лайк дар кор зиндаву сарваланд бошед.